Асосан агар бигирӣ, 1 январ ин соли нави христианҳо аст. Аз мо соли нав Наврӯз рӯз аст, ана соли мо ҳам Наврӯз аст. Чуниме ман ҷашн мегирам ба ин солам, ин соли чӣ гирем, ин байналмилалӣ шуд. 1 январ ин байналмилалӣ шуд. Тамоми халқи ҷаҳон дар гӯшаи канори ҷаҳон ҷашн мегиранд, хонора иқтисодшоша дигаргун мекунанд, сафед мекунанд, ин вай мекунанд. Ман ба ин ҷашн тамоми халқи Тоҷикистона, тамоми халқи пешараи Иттиҳоди Шӯравӣ, тамоми халқи ҷаҳона дуо метем, ки дар зери осмони соф умр ба сар баранд, хурсанд бошанд. Ин ҷангҷиёни ҷаҳон Худованд аз замин нешаванд. Бале, соли нав дар хонаи худам пеши бачаҳому навераҳом қайд кунам, чунки шаби солнавӣ агар дар хонаи худ бошӣ, бо файз баракат дучанд зиёд мешавад. Не. Солнавиро қайд мекунем. Бояд аз истиқлол қайд кард, чунки мегӯянд, аввали сол чӣ хеле хуб гузарад, то охири сол ҳам меравад. Не. Албатта, бо хонавода. Не, соли нав соли иди мо нестем. Бале. Чаро не? Бо ҳама он чӣ ки лозим аст, ҳам хел ҷашн мегирем, ягон дигаргунӣ намедарорем. Барои ин ки ин рӯзи чӣ мо нест, соли нави мо нест, ба ҳамин хотир мо ҷашн намегирем. Ӯ ба гуфтаи аз 21-уми марти рӯзи Наврӯз соли нави мо мешавад тоҷикҳо. Обязательно, да. Ҳамин соли нави мо ҳамин январ ҷашн мегиранд, ҳам хел мо ҳам ҷашн мегирем. Бо аҳли оиламон. Бале, бо коргарон, бо хонавода. Соли нав бо ҳашамат дар назди оила хушбахтона қайд мекунем. Ҳатман. Не. Иншолло, насиб боша. Чун соли нав аслан бо аҳли байт, хештабор, хонавода, ёр, рафиқ, дӯстон мешинӣ, пешвоз мегирӣ, орзу мекунӣ, ки ба соли нави оянда Парвардигор соқ саломат, хел дунёи тинҷ, амонӣ, ризқу рӯзӣ фаровон бошад. Мо бо модар, падарамон, оилавӣ. Бо оиламон ҷашн мегирем соли навиро.